آیا ودیع گرگان برمیگردد؟ افسانه екранҳо водии гургон бармегардад. ровии телевизионии беаз таҳир саракая ки акси полат алемдар неҷати шашмаз бо водии гургон дар шабакаи иҷтимоӣ паҳн кардааст, дар бораи бозгашти силсилафилм ба екранҳо изҳороти хеле муҳим дод. гуфта мешавад ки силсилафилм ки 13 сол боз бо тамошобинонаш мулоқот карда буд, ба зудӣ боз дубора дар екранҳо хоҳад буд. ровии телевизионӣ беаз таҳир саракая акси худро бо неҷати шашмаз, номи дигар Пулот Алемдар, ки дар силсилафилми водии гургон нақши Пулот Алемдарро бозидааст, паҳн карда ва ишора дод ки ин силсилафилм ба екранҳо бармегардад. ин хабар бошад тамоми тамошобинони ин силсилафилмро ба ҳаяҷон овард. таҳир саракая дар паёми худ гуфтааст: мо бо дӯстам неҷати шашмаз дар бораи водии гургон ки соли 2022 оғоз хоҳад ёфт суҳбат кардем. пас аз шаҳрҳое ки паём дар муддати кӯтоҳ гирифт, саракая гуфт: ман дар бораи сол шӯхӣ кардам. баъд аз 2 соат саракая боз як паёми дигар дод. ӯ гуфт: ҳафтаи гузашта бо неҷати 2 соат суҳбат кардем. водии гургонро пурсидам. гуфтам ки силсилафилмро хеле пазмон шудаем, ӯро дар рӯи екранҳо кай мебинем. ӯ ба ман гуфт: мо низ пазмон шудаем. сценариямонро ба итмом расонидем, бо якчанд шабакаҳои телевизионӣ гуфтугӯ дорем. умедворам ки моро дар ояндаи наздик ҳамчун силсилафилм дар екранҳо хоҳед дид. салом ба ҳамаи дӯстони мо гуфт. дӯстони азиз, ба шабакаамон обуна шавед. мо бошем баҳри шумо тамоми пешрафтҳоро пешкаш мекунем. рӯзҳои хуб дошта бошед.